Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарон ва хоҳарони азиз. Алҳамдулиллоҳ ки мо дар моҳи шарифи мубораки Мавлуд Рабиул аввал қарор дорем, ин моҳи ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам. Мо бояд кӯшиш кунем ки дар ҳамин моҳ бисёртар корҳои хуб кунем ва бисёртар салавоти шариф бихонем ва китобҳое ки дар бораи зиндагии ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам ҳамин китобҳоро биомӯзему, химо бихонем, фарзандонам ёд битем. ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам дар зиндагиш дар ҳаққи мо дуо мекарданд, дар ҳаққи мо гиря мекарданд ва саҳобаҳои ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам чӣ кор мекарданд? Ҷонашонро дареғ намедоштанд дар роҳи Худо аз барои ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам. Имрӯз мо Худо бо шукр метавонем чӣ кор кунем? Метавонем мавлидҳои шариф бигзаронем ва метавонем саҳми химонро дар ҳамин мавлидҳо бигзорем. Ин кори беҳтарин мешавад. яке аз корҳои хуб ки дар ҳамин моҳо мо мекунем и салавот хонданай ва ҷамъ шиданай, барое ки вақте мо як сабаб мешавем дар коре ки одамо аз зиндагии ҳабиби Худо ба хабар мешаванд, савобуш беканора. Худо ҳамаи моро нигаҳ дорад. Худо моро иншоаллоҳ дар рӯзи қиёмат ай ҳавзи ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам, ай дастҳои ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам, ай оби кавсар моро бида ки мо бинӯшему, дигар абадан ташнагиро ҳис накунем. Худо ҳамаи моро нигаҳ дорад. Амин я раббал аламин.